ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Равш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор ҳархела мошин омода кардагим пешкаш шумо мекунем. мошинҳои арзон ҳам ҳастанд, қимат ҳам ҳастанд. дӯстон, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. дӯстон, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ ёки замин ёки хона квартира фурӯшӣ доред, мехоҳед реклама кунед дар WhatsApp ва дар имои мо роӣ кунед, мо пешкаши харидорӣ мекунем бардоро. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 150 сомонӣ. мо бошад наворро сабт мекунем, видео моро падилиса кунем бардоро. марҳамат, рафтем. Якм мошини фурӯшӣ Opel Vectra B. дӯстони азиз, Opel дути соли барош 1998 сӯзишвориш бензини холия, мошин умуман газ задагӣ нестай. объем мотори 1.6 экатека, коробка передач автоматай. сазисияни мошин беҳтарин дӯстони азиз, мошин дуюм даст гаштагай, мошин аз Германия омадагай, мошин аз Зан кардагай, мошин ягон камбуд дорад, техас мотори оригинал ай салон гирифтагиш ҳамаш ҳастай. 3 моҳ ҳуҷҷат дорад, кондитсионер дорад дӯстон, балонош 100%, ходовой кардагӣ, мошин умуман задагӣ пӯшидагӣ надорад, як капоти печаш алиш кардагиай, ай ҳамин хел мошин бо мондагиай, ягон ҷур камбудӣ надорад. мошин қарор дар Россия бардо, дар Истерский район, нархаш 160 000 рублай. бо арзон кардан мешавад. агар кадомитон харидор бошем бардоро, на рақамҳои ака дар рӯи экран ва номерои WhatsApp-ош метавонед занг занед, дигар маълумот пурраша гирем бардоро, бо арзон мекунем гуфтагай. марҳамат, мо наворро давом медиҳем. дар канали мо обуна шавем бардоро, якта лайк гузорен, мо ҳар рӯз якта видео пешкаштон мекунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ Daiwo Nexo. дӯстони азиз, соли барош 1995 сӯзишвориш бензин газаш кор мекунад, объем мотори 1.6 инжекторай, коробка передачаш механикай, сазисияни мошин беҳтарина брадро, ҳолаташ хубай, 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин задагӣ пӯшидагӣ умуман надорад, 4 та балони нав дорад, дискои нав задагӣ, мошин ходовой 100%, самбуфер, магнитофон ҳамаша дорад дӯстон, бе камбудӣ. қарор дорад дар шаҳри ҳисор, нархаш 17 000 сомонай, бо курси имрӯза гирем 112 000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, камтар дигар муомила дорад дӯстони азиз. ягон хачбек ёки ягон караван доред дӯстон, марҳамат вариантро пешниҳод кунед. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумот пурраша гирем бардоро. та рақама 24 соат кор мекунад. марҳамат, Nexo састияни хуб. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra A. дӯстони азиз, соли бароишаш 90, сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем моториш 1.6 простой, коробка передачаш механикай, мошин находай, мошин хай кор мекунад дӯстони азиз, мотор 100%, гази таблетка дорад, рулаш гидравликай дӯстон, мошин кагнада. мошин қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, нархаш 12 800 сомонай, бо курси имрӯза гирем 84 000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад, бо камтар дигар арзон мешавад дӯстон. марҳамат, Opel Vectra. агар кадомтон дар кор бошад, метавонед занг занед, дигар маълумот пурраша гиред. агар шумо мошини фурӯшӣ доред дӯстон, ёки хона ёки замин мехоҳед реклама кунед, дар мо роӣ кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback бардорон, соли бароиш 1996, сӯзишвориш бензини холия, мошин газ задагӣ нестай, объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сазисияни мошин беҳтарина дӯстони азиз, мошин тонировка, балоно нав, ходовой дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 35 000 сомонай, бо курси имрӯза гирем 231 000 рубл мешавад. мошин бо муомила дорад, арзон карда мешавад, савдо дорад дӯстони азиз. марҳамат, кадоми хачбек хар бошад, рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дигар маълумот пурраша гирем бардоро, мо навормона бо давом медиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Hammer. дӯстони азиз, американский, соли бароиш 2006, сӯзишвориш бензини холия, объем моториш 3.5 литрай, коробка передачаш автоматай, ҳолати мошин беҳтарина дӯстон, мошин хубай. Hammer қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 120 000 сомонай, бо курси имрӯза гирем 794 000 рубл мешавад. Hammer гуфтагай бе камбуда, мошина бинай пешбе, нав балонош ҳамаш навсоз. Hammer бо арзон карда мешавад дӯстон, бо варианти алиши ҳам дорад. агар шумо ягон мошини алиши дошта бошед, марҳамат, номерои ака дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед,
дигар маълумоти пурраша гирем бародаро. мо наворуно давом медиҳем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ваз 2107 дӯстони азиз, соли бароишаш 99 сӯзишвориш бензини холияй, мошин газ задагӣ нестай, объем мотораш 1.3 литрай, коробка передачаш механикай. мошин находуай, мошин дар ҳолати кория дӯстон. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 7000 сомонай бо курси имза гирем 46000 рубл мешавад. мошин бо ягон камтар дига арзон кардан мешавад дӯстон. рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо, агар шумо дар харид 07 арзон дар кор бошад, мошина рафтаи пеш бинем, бо гап зании нарх набошад дӯстон. марҳамат, метавонед занг занед, дигар маълумот гирем. мо наворуна давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico дӯстони азиз, соли бароишаш 97-май, сӯзишвориш бензини холияй, мошин газ задагӣ нестай, объем мотораш 1 литрай, коробка передачаш механикай, системаи мошин находу. мошин дар ҳолати корияй, мумкин ха ягон меличовка кор дошта бошад. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархаш 7500 сомона бо курси имза гирем 49000 рубл мешавад. мошин камтар дига бо арзон карда мешавад, муомила дорад дӯстон. агар шумо мехоҳед Tico дар кор бошад, ба марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем дӯстон. агар шумо мошини фурӯшӣ ки хона, замин, квартира чизи фурӯшӣ дорем дӯстон, дар имо ва дар ватсапи мо рӯя кунем ва пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. тангени фурӯшӣ дӯстони азиз, мусофиркаш, соли бароишаш 2007, коробка передачаш механикай. тангена ҳолаташ беҳтаринай дӯстони азиз, хадавои балоно нормалияй, бародарое ки танген пурсида буданд. ин танген қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 18000 сомонай бо курси имза гирем 119000 рубл мешавад. тангена бо арзон мекунем, гуфтагай муомилаи хуб дорад, гуфтагай соҳибуш. марҳамат, дар танген беҳтарин рақамош дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем бародаро. дар видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария фикртон нависем бародаро. мо ҳар рӯз якта видео мемонем. ягон мошин дар кор бошад, названиаша пурра нависед, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Sedan дӯстони азиз, солаш 97, сӯзишвориш газ бензин дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. Sedan ҳолаташ беҳтаринай бародаро. мошин кагнада, ягон камбуд надорад, вообще расход надорад, гуфтагай сирош нафурӯхта мешавад. конкретни харидор бошад, гуфтагай бо арзон мекунем. мошина биёнай пеш бинем, гуфтагай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 34000 сомона бо курси имза гирем 225000 рубл мешавад. бо арзони хуб карда мешавад, муомилаи хуб дорад бародаро. марҳамат, метавонед занг занед, дигар маълумотша гирем бародаро. Sedan беҳтаринай, ина шумо дар шанс. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мусо бардорони азиз, соли бароишаш 2000-май, сӯзишвориш дизелай, объем мотораш 2.8 литрай, коробка передачаш механикай. мусора ҳолаташ беҳтаринай дӯстон. мошин находуай, дар ҳолати корияй, балонош нормалияй, хадавои дорад созай, светаш сиёҳай бародаро. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархаш 22000 сомона бо курси имза гирем 145000 рубл мешавад. мусо бо камтар дига арзон карда мешавад дӯстони азиз. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон, метавонед ҳамин ҷиби мусора харед. марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 2109 дӯстони азиз, соли бароишаш 2000-май, сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.5 литрай, коробка передачаш механикай. мошин кагнадай, мошини ҳолаташ беҳтарин бародаро. мошин яксола ҳуҷҷат кардагай, краскааш нав кардагай, ду оинои пешаш электропакетай бародаро. мошин фарош нав задагай, губкават кардагай, кагнада. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 13600 сомонай бо курси имза гирем 90000 рубл мешавад. мошина бо 13000 бо арзон карда мешавад, муомила дорад дӯстон. рақамош дар рӯи экрани шумо. марҳамат, агар мошин хар бошед намхали, метавонед занг занед, дигар маълумотша гирем. ин буд дар имрӯзаи видеои навори мо дӯстони азиз, мошинҳои фурӯшӣ. агар шумо мошини фурӯшӣ ки хона, замин дорем дӯстон, дар ватсап дар имои мо рӯя кунем ва пешкаши харидорон мекунем. то видеои оянда дӯстон, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.